ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд. нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. бо дастури асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми дӯсту бародари ҷумҳурии исломии эрон кӯмаки башардӯстона ирсол гардид. бо дастури асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми дӯсту бародари ҷумҳурии исломии эрон кӯмаки башардӯстона ирсол гардид. ёрии башардӯстонаи тоҷикистон дар ҳаҷми 3610 тонна бор аз ҷумла аз 45 тонна доруворӣ, маводи зиёди санитарию беҳдоштӣ, саролибоси кӯдакона, анвои гуногуни хӯрокворӣ, ашёи рӯзгор, рахти хоб, хаймаҳо, масолиҳи сохтмонӣ ва дигар лавозимот иборат аст. корвони ёрии башардӯстонаи тоҷикистон бо 110 мошини пурбор санаи 18 марти соли равон ба ҷониби ҷумҳурии исломии эрон раҳсипор шуд ва ба зудӣ дастраси мардуми ниёзманд дар кишвари дӯсту бародар мегардад. дар асоси қарори шӯрои уламои ҷумҳурии тоҷикистон иди саиди фитр дар ҷумҳурии тоҷикистон санаи 20 марти соли 2026 баргузор мегардад. санаи 17 марти соли 2026 дар маҷлисгоҳи маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи навбатии шӯрои уламо баргузор гардид. раиси шӯрои уламои маркази исломӣ Саид Мукаррам Абдуқодирзода ҳозиринро ба муносибати омади иди моҳи шарифи Рамазон табрику таҳният гуфта изҳор дошт ки мувофиқи далелҳои илмӣ ва дар асоси хулосаи институти астрофизикаи Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон соли равон иди шарифи Рамазон дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи ҷумъа яъне санаи 20 март фаро мерасад. баъдан аъзои шӯрои уламо масъалаҳои рӯзномаи маҷлисро муҳокима ва баррасӣ намуда чунин қарор карданд. мувофиқи ҳисоби илмӣ иди шарифи Рамазон дар соли 2026 ба ҳисоби тақвимӣ рӯзи ҷумъа санаи 20 март муайян карда шавад. вақти баргузории намози иди Рамазон соати 7:30 бо вақти маҳаллӣ мебошад. барномаро идома медиҳем. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷаласа баргузор гардид. дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки роҳбарони сохторҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ таҳти раёсати раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода машварати корӣ баргузор шуд. дар машварат нахуст рафти иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 феврали соли 2026 таҳти рақами 1143 дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1999-2008 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта ҳамкорию мусоидати мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар маъракаи даъвати баҳории ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ муҳим арзёбӣ шуд. дар машварат ҳамчунин омодагӣ ва риояи тартиботи ҷамъиятӣ зимни таҷлили иди Саиди Фитр, ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, рафти иҷрои нақшаи воридот ба буҷет, ба андозбандӣ пурра фаро гирифтани субъектҳои хоҷагидор, соҳибкорон, ба пардохти ҳаққи хидмати коммуналӣ, ҷалб кардани сокинони шаҳр баррасӣ шуда, ҳозирин бо номгӯи чанд асноди қонунгузорӣ ки нав ба тасвиб расиданд, шинос карда шуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти иншоати ҷашнӣ ва омодагӣ ба таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз шинос гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар ҷараёни боздид аз иншооти ҷашнӣ раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо рафти корҳои ободонӣ дар боғи Камоли Хуҷандӣ шинос гардид. иттилоъ дода шуд ки дар ин ҷо корҳои сохтмонӣ дар ташкили боғи ҳайвонот, тарабхонаи замонавӣ, гулгашт ва иншооти истироҳатӣ барои меҳмонону сокинон бо вусъат идома дорад. ҳамчунин тантанаҳои наврӯзӣ аз ҷумла хаймаҳои наврӯзӣ бо намоиши таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ,
дигар анъанаҳои наврӯзӣ ва деги суманак аз ҷониби муассисаву ташкилотҳо, маҳаллаҳои шаҳр ва ҷамъиятҳои деҳот дар ҳамин мавзеъ гузошта мешаванд. раиси шаҳри Панҷакент ба соҳибкор ва дигар масъулони марбута барои дар сатҳи баланд омода намудани чорабиниҳои наврӯзӣ дар боғи Камоли Хуҷандӣ супориш дод. ҳамчунин дар идомаи боздид раиси шаҳри Панҷакент бо рафти корҳои сохтмонӣ дар маркази Оши Палов ва беморхонаи нави кӯдакона шинос шуда, ҷиҳати босифат ва дар муҳлати муайян гардида ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ ва ороиши бино, ба тартиб овардани атрофи иншоот, шинонидани дарахтони ороишӣ ба масъулон дастуру маслиҳатҳои мушаххас дод. дар мавзеи қаволаи ҷамъияти деҳоти Халифа Ҳасан, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо рафти кишти баҳорӣ шинос гардида, бо намояндагони хоҷагиҳои деҳқонӣ, кишоварзон суҳбат карда қайд намуд, ки бо истифода аз обу ҳавои мусоид, деҳқонону кишоварзон аз ҳар ваҷаб замин самаранок истифода баранд ва дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳм гузоранд. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷамъиятҳои деҳотӣ Сӯҷина, Рӯдакӣ ва Ёрӣ аз рафти сохтмони иншоотҳои гуногун шинос шуд. раиси шаҳри Панҷакент дар ҷамъияти деҳоти Сӯҷина дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 69 бо рафти сохтмони толори варзишии замонавӣ шинос гардид. иншооти мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва саҳмгузории соҳибкорон бунёд шуда, ҳоло корҳои таъмирӣ ва ороишӣ дар дохили бино идома дорад. дар теппаҳои мавзеи дашти малаи ҷамъияти деҳоти Сӯҷина бо истифода аз техника зинабоғ бунёд намуда, дар он садҳо бехниҳолҳои ороишӣ шинониданд. раиси шаҳри Панҷакент ба иқдоми сокинон баҳои баланд дода, барои ободу сарсабз намудани заминҳои бекорхобида маслиҳатҳо дод. дар идомаи боздидҳо дар ҷамъияти деҳоти Сӯҷина раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар хоҷагии деҳқонии Раҳимпалвон аз рафти кишти барвақтии баҳорӣ, картошка дидан карда, ба масъулони марбута ҷиҳати саривақт ба анҷом расонидани иҷрои нақшаи кишт супориш дод. дар ҷамъияти деҳоти Рӯдакӣ дар деҳаи Марғедар, раиси шаҳри Панҷакент бо рафти сохтмони майдони парчам, қасри паҳлавонони суғдӣ ва майдончаи варзишӣ шинос шуд. дар иншооти мазкур ҳоло корҳои сохтмонӣ идома дошта, майдони варзишӣ барои ифтитоҳ омода мегардад. дар канори деҳаи Киштӯдак ва шафати роҳи байналмилалии айнии Панҷакент, раиси шаҳри Панҷакент ба масъулони дахлдор ҷиҳати тоза кардани дутарафи роҳ, шинонидани ниҳолҳои ороишӣ ва иваз кардани шиору овезаҳо супориши ҷиддӣ дода шуд. дар ҳамин мавзеъ раиси шаҳри Панҷакент якҷо бо аҳолӣ баҳри ободонии деҳа ниҳолҳои ороишию мевадиҳанда шинониданд. гузориши Сабрина Акрам ва Ваша Ҳусайн Солеҳов аз дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент. дар ҷараёни мулоқоти гурӯҳи таблиғотии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон асосан шарҳу эзоҳи нишондодҳои паёми пешвои муаззами миллат, пешгирӣ аз зуҳуроти номатлуб ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ мавриди гуфтугӯи ошкоро қарор гирифт. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. дар кӯхи лоиқи шаҳри Панҷакент бо иштироки гурӯҳи таблиғотӣ Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо кормандони масъули мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, ҷавонон, хонандагон, фаъолони соҳаҳои гуногун ва ходимони дин як мулоқоти маърифатӣ баргузор гардид. мулоқотро муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукрзода ҳусни оғоз бахшид ва ба ҳозирин иттилоъ дод, ки имрӯз аз тарафи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати тавзеҳи нишондодҳои паёми пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои доғи ҷомеа аз ҷумла
пешгирӣ аз ҳодисаҳои шомилшавии шаҳрвандон махсусан ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистию террористӣ, ҷинояткорӣ дар байни наврасон ва ҳамзамон пешгирӣ аз равандҳои бегонапарастӣ ва дигар масъалаҳое ки имрӯз барои таъмини фазои ваҳдат ва сулҳу суботи ҷомеа зарур аст баргузор мешавад. дар ин мулоқот муовини сардори раёсати нозироти ташкилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон полковники милитсия Қурбонзода Валишо зимни суханронии хеш нахуст ҳозиринро бо муҳтаво ва нишондодҳои паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон ки санаи 16 декабри соли 2025 ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа намуда самтҳои муҳими рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва пеш аз ҳама баландбардоштани маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқиро мушаххасу муайян карда буданд, андешаҳояшро баён кард. дигар аз аъзои гурӯҳи таблиғотӣ низ вобаста ба мавзӯъҳои мубрам, пешгирӣ шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро, роҳ надодан ба зиёд шудани ҷинояткорӣ дар байни кӯдакону наврасон, канораҷӯӣ аз зуҳуроти номатлуб ва бегона ва иҷрои ҳамаи қонунҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди амал қарор дорад, андешаҳо ва пешниҳодҳои хешро арзёбӣ карданд. дар ин мулоқот ходимони дин ва дигар фаъолон низ пиромони пешгирӣ аз чунин зуҳуроте ки дар боло зикр гардид ва тарғибу ташвиқи нишондодҳои паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон сухан гуфтанд. дар поёни ин мулоқот муовини раиси шаҳри Панҷакен Мурод Шукурзода ба роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъсиси гурӯҳи таблиғотӣ, ташкилу баргузории чунин мулоқоту суҳбатҳои пурмуҳтаво дар шаҳри Панҷакен арзи сипос кард ва ҳамзамон таъкид намуд ки дар заминаи ин мулоқот аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ махсусан шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен тадбирҳои мушаххас амалӣ хоҳад шуд. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шаҳбоз Қурбонов. андоз яке аз омилҳои муҳими таъмини буҷет ва корҳои ободонӣ ба шумор меравад. дар мулоқоти муовини раиси шаҳри Панҷакен Хусрав Дӯстпойзода ва прокурори шаҳри Панҷакен мушовири адлии дараҷаи якум Искандар Раҳматзода бо андозборандагон масъалаи пардохти қарзи андоз баррасӣ гардид. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иҷрои нақшаи ҷамъоварии андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмии буҷетӣ дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакен Хусрав Дӯстпойзода ва прокурори шаҳри Панҷакен мушовири адлии дараҷаи як Искандар Раҳматзода ҷаласа доир гардид. нахуст сардори нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент дар бораи вазъи ҷамъоварии андозҳо дар соли 2025 ва 2 моҳи соли равон гузориш дода, изҳор дошт ки то ба ҳол аз тарафи як қатор ташкилоту корхонаҳо ва соҳибкорон пурра пардохт нашудани маблағҳои андоз ба назар мерасад. аз тарафи прокурори шаҳри Панҷакент мушовири адлияи дараҷаи якум Искандар Раҳматзода роҳбарони ташкилоту корхона ва соҳибкороне ки андозҳои хешро сари вақт пардохт накарданд мавриди пурсиши ҷиддӣ қарор гирифта ба онҳо дастур дода шуд ки мутобиқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон маблағҳои андозро сари вақт пардохт намоянд. дар машварат муовини раиси шаҳри Панҷакент Хусрав Дӯстпойзода низ изҳор дошт ки аз тарафи нозироти андоз дар ҳамкорӣ бо андозборандагон бояд ҳар моҳ маблағҳои андоз ба таври ҳатмӣ пардохт карда шавад. таҳлилҳо нишон доданд ки як қатор корхонаву муассисаҳо фаъолият доранд, вале бо сабабу баҳонаҳои гуногун маблағҳои андозро
сари вақт намесупоранд, ки ин ба мушкилоти навбатии таъмини нақшаи буҷет оварда мерасонад. аз роҳбарияти нозироти андоз ва дигар андозсупорандагон талаб карда шуд, ки бақияи қарзи андозро сари вақт пардохт намоянд, чунки маҳз таъмини нақшаи андоз барои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва дигар масъалаҳо омили асосӣ ба шумор меравад. сардори нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент афзуд, ки кормандони ин сохтор дастуру супоришҳои сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, фармоишҳои кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати андоз дар вилояти Суғдро роҳнамои кори худ қарор дода, баҳри баланд бардоштани самараноки кори соҳа кӯшиш ба харҷ медиҳанд, то бо андозсупорандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида барои иҷрои нақшаи пардохти қарзи андоз тадбирҳо андешанд. бо иқдоми роҳбарияти маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент, ҳашарҳои тозагиву ниҳолшинонӣ бо маром идома дорад. ҳайати роҳбарӣ ва кормандони маркази ташхиси минтақавии агентии Тоҷикстандард дар шаҳри Панҷакент тасмим гирифтанд, ки бо мақсади саҳм гузоштан дар татбиқи барномаи кабудгузоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 саҳми арзандаи хешро мегузоранд. дар ин раванд дар заминаи дастуру супоришҳои мақомоти болоӣ ва шаҳрдории Панҷакент ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ҳашарҳои дастаҷамона ташкил намуда дар маъракаҳои ниҳолшинонӣ, сабзу хуррамгардонӣ, тозаю пироста намудани даромадгоҳу атрофи бинои маъмурӣ саҳм мегузоранд. зимни суҳбат кормандони марказ Дилором Тошева ва Алишер Нурмаҳмадов ин тадбирро барои сабзу хуррамгардонии ватани азизамон аз ҷумла Панҷакент хеле муҳим арзёбӣ карданд. бахшида ба рӯзи ҳимояти истеъмолкунандагон ва инчунин бахшида ба рӯзи ҷашни байналмилалии Наврӯз, кормандони маркази ташхиси минтақавии шаҳри Панҷакент тасмим гирифтанд, ки рӯзи шанбегиро гузаронида дарахтҳои ҳамешасабз шиёнанд. ва ман аз ҳамаи ҳамшаҳриёни худ муроҷиат менамоям, ки агар ҳар як фард як ниҳол шонад, ватани мо ободу зебо мешавад. дар оянда, чунки ин сол соли созандагии ободкорӣ мебошад, бинобар ин мо на танҳо назди марказ, балки дар назди бинои хонаи истиқоматӣ ва шаҳри деҳотамонро сабз кардем. беҳтарин нишон аз инсоният ин шинондани дарахт мебошад. бояд ки ҳар як мо саҳм кунем, ки то тонем шумо ки ҷаноби олӣ гуфтанд, ҳеҷ набудан ҳам маҳалли худатон, хони худатон ба ниҳол шинонед. имрӯз мо иқдом гирифтем, ки дар назди ҳамин бинои марказ ниҳолҳои ҳамешасабз шинонед. ҳафтаи гузашта рӯзи шанбе низ меъёршиносони минтақаи Зарафшон дар даромадгоҳи бинои маъмурии марказ дарахтони ҳамешасабзи ороишӣ шинониданд. сардори марказ ҳабибзода умедҷон изҳор дошт, ки мо дар қитъаи роҳи Панҷакент Самарқанд дар ҳудуди ҷамоати Сараст ҳафтаи гузашта даҳҳо бех ниҳолҳои ҳамешасабз шинонидем ва ин иқдоми муҳимро ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, иди ҷаҳонии Наврӯз, рӯзи байналмилалии ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон идома мебахшем. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоил Холов. дар ташкилотҳои ибтидоии шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнат маҷлисҳои ҳисоботӣ идома дорад. гузориши мо аз рафти маҷлиси ҳисоботӣ дар ҷамоати деҳоти Сӯҷина омода шудааст. ташкилоти ибтидоии шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти Сӯҷина фаъолияти соли 2025-ро ҷамъбаст намуд. дар ҷаласаи ҷамъбастӣ раиси шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев иштирок дошт. нахуст ӯ аз фаъолияти утоқи кории собиқадарон шинос гардида, ба масъулон ҷиҳати фаъолияти пурсамар дар оянда муҳайё кардани шароитҳои мусоид дастуру супоришҳо дод. баъдан ҷамъбасти солонаи фаъолияти ташкилоти ибтидоии шӯрои собиқадарони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти Сӯҷина дар соли 2025 гузаронида шуд, ки дар он кулли собиқадарони ҷамоат иштирок доштанд.
ба хотири гиромидошти собиқадороне ки аз дунё гузаштанд дақиқаи хомӯшӣ риоя карда шуд. баъдан дар ҷаласа гузориши солонаи раиси ташкилоти ибтидоии шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти сӯҷина Аббос Абдураҳмонов шунида шуд. инчунин аъзои шӯро Комил Муҳаммадиев, Муқим Бозоров, Илҳом Ҷурабоев, Ҷумабой Сангинов ва дигар намояндагон сухан гуфта бо пешниҳодҳои судманд баромад карданд. ҳамзамон аз ҷониби сокинон як қатор таклифу дархост ва пешниҳодҳо баён карда шуд. бо сухани ҷамъбастӣ раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев бо таҳлили амиқ баромад карда ба фаъолияти ташкилоти ибтидоии шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти сӯҷина баҳои баланд дод. таъкид гардид ки дар баробари як қатор дастовардҳо инчунин дар самти боз ҳам баланд бардоштани фаъолияти ташкилоти ибтидоии шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти сӯҷина супоришҳои мушаххас дод. гуфта шуд ки собиқадорон пирони рӯзгор дида аз таҷрибаи зиндагии хеш ба насли ҷавон бояд бештар мулоқоту суҳбатҳо гузаронида ба онҳо насиҳату маслиҳатҳо диҳанд то ки онҳо ба қадри сулҳу осоиштагӣ амну ободӣ соҳибистиқлолии кишвар расанд. дар оянда ватандӯсту хештаншинос шуда ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро шомил нагарданд. беҳтараш илму дониш омӯхта дар оянда соҳибкасб гарданд ва ватани азизамонро обод намоянд. ба аёдати кӯҳансолон ва нафақахӯрон шахсони барҷомонда рафта ба онҳо ёрӣ расонанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳри Панҷакент даври мактабии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо таваҷҷӯҳ намоед. фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир гардида он бо мақсади ҷалби наврасону ҷавонон ба китобхонӣ ва рӯй овардан ба илму дониш роҳандозӣ гардидааст. имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ ва макотиби олии кишвар даври мактабии озмуни мазкур доир гардида истодааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳр низ даври мактабии озмуни мазкурро доир намуд. дар даври мактабии озмун 20 нафар хонандагон аз рӯи 4 номинатсия иштирок намуда аз миёни онҳо 8 нафар ғолиб омада ба даври шаҳрӣ роҳхат гирифтанд. маврид ба ёдоварист ки озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст дар 4 давр доир мегардад. даври аввал дар муассисаҳои таълимӣ, даври дуввум даври шаҳрӣ, даври сеюм даври вилоятӣ ва даври охир дар китобхонаи миллии пойтахти кишвари азизамон шаҳри Душанбе баргузор гардида ғолибон муайян ва қадрдонӣ мегарданд. аъзои ҳакамон хонандагонро пурсида ва ба тарзи дурусти қироат, донистани зиёди шеър ва тафсири луғатҳо ба онҳо баҳо додаву ғолибонро муайян намуданд. ман Бобонёзова Нигора, хонандаи синфи 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳри Панҷакент, иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст буда аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок менамоям. аз эҷоҷоти устод Абдураҳмони Ҷомӣ. бикун зинкор хона дар кутубрӯ, хаёли хешро деҳ бо кутуб хӯй, зидоноён буд ин нуқта машҳур, ки дониш дар кутуб доност дар гӯ. бояд ҳар як насли навраси имрӯз китоб бихонад ва саҳифаву ҳарфҳову сатрҳояшро аз назар гузаронидаву онҳоро аз худ намояд то донандаи илму дониш бошад. воқеан китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, маҳзани фарҳанги миллӣ, оинаи ҳаёт ва калиди дари ганҷи сухан аст. чидавре мегӯянд аниси кунҷи танҳои китоб аст, фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки бароятон то ин дам таҳия ва пешкаш намудем. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.